деҳаи дурдасти тебуник дар ноҳияи Темурмалик. Дар ин ҷо мактаби нав месозанд, вале омӯзгорон намерасанд, ба хусус онҳое ки забони англисиро медонанд. Аму келингиридам ҳатто чӣ кардан ки агар ягон касе ки бо забони англисӣ бидонад мо келинг таъмин меда бо таъкидтан ки шаб агар мо дар хонаи чӣ мекунем ҳамун соҳибкор чӣ кард ки ба ҳамун шахс мо хонаи алоҳида месозем. Мақомот дар суҳбатҳои худ эътироф мекунанд ки ин иқдомро соҳибкорон гирифтаанд, вале аз онҳо ном намегиранд. ман дар маҷмӯъ як комплекси калон сохтаистам, ҳамунҷо масъалаи бо хонаоӣ барои чӣ ҳай дар дигар мавзеам дар мавзеи муродбахшам. ноҳияи Темурмалик дар вилояти Хатлон як минтақаи кӯҳист. аксари деҳаҳояш дар фосилаи дуртар аз маркази ноҳия ҷойгиранд. ҳар сол садҳо ҷавон аз ин ноҳия ба донишгоҳҳо дохил мешаванд. бо вуҷуди ин дар баъзе деҳаҳо омӯзгорони забони хориҷӣ намерасанд. ситора аз ноҳияи Темурмалик аст ва ҳоло дар Кӯлоб мехонад. ӯ мегӯяд ба ҷавоне аз минтақаи дигар шавҳар карду аз зодгоҳаш кӯчид. ин донишҷӯ мегӯяд пешниҳоди тақдими хона шояд омӯзгорони ҷавонро барои рафтан ба Тебуник дилгарм кунад. бори аввал нест ки барои ҷалби омӯзгорон ба деҳаҳои дурдаст ва ё ҷалби ҷавонон ба артиш дар Тоҷикистон ваъдаҳо медиҳанд, аз ҷумла тақдими замину шаҳодатнома ё парвонаи ронандагӣ. вале дар гузашта баъзе аз сокинон аз он шикоят доштанд ки мақомот дар ваъдаи худ наистодаанд.